духонагаи фурӯшӣ бо нархи дастрас дар тарафи испечак рӯ барои мактаби ҳотампеведа ҷойгир мебошад. дӯстони азиз, аз ин тараф масҷиди меҳқалон 112 микрорайон ва дар ин ҷо бошад бозорчаи Зарафшон. хонаи фурӯшимон дар манъ ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. бисёри бад гап намезанем, рафтем. ин даромадгоҳи хона, ҳаммом, ҳоҷатхона, якум ҳуҷра, ошхона, дуюм ҳуҷра. аз ҳоҷатхона бо ҳаммом шурӯъ мекунем. ду хонага кардагианд бо масоҳати умумии 59 метри квадратӣ дар 7-ум ошёнаи бинои навастройка. худи бино аз 14 ошёна иборат мебошад. бино техпаспорт дорад. хона бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. чизеро ки дар навор мебинед ҳамаш меистад. дӯстони азиз, хона дар ноҳияи Сино дар кӯчаи Испечак ҷойгир мебошад. рӯ барои мактаби ҳотампеве. дар наздикии хона якчандта мактабҳо, буғчои кӯдакона, масҷид, бозорчаи Зарафшон, маркази тиббии шаҳрии рақами 14 ва дигар чизҳои даркорӣ қарор дорад. хулас минтақаи хуб аст. нархи хона бошад рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. хотир расон мекунем ки канали Дом Тиҷей дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама барои реклама ба рақамҳои 927 14 55 15 дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.